салом мегӯям ба ҳамаи шумо корбарони гиромии озоди видео. умедворим дар ҳар куҷое ки ҳастед хубу саломатед ва албатта ҳамроҳ бо радиои озодӣ. имрӯз шанбе 25 апрел аст ва ман нашри ғайринавбатии хабарҳои тоҷикистону ҷаҳонро тақдими шумо мекунам. ҳукумати тоҷикистон эълон кард ки барои ҷилавгирӣ аз сирояти эҳтимолии бемории COVID-19 бештар аз 2 миллион кӯдаку наврасро ба таътили 2 ҳафтаина мефиристад ва чорабиниҳои оммавиро манъ мекунад. вазорати маорифи тоҷикистон гуфт рӯзи 25 апрел қарори таътили муваққатӣ дар тамоми кӯдакистону мактабҳо ва муассисаҳои таълимии дигар дар ҷаласаи истиҳоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз бемории COVID-19 дар шаҳри Душанбе қабул шуд. дар баёния омадааст ки ҷиҳати ҳифзи солимии ҷомеа ва бехатарии аҳолӣ махсусан кӯдакону наврасон дар муассисаҳои томактабӣ, муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, муассисаҳои таҳсилоти ибтидоии касбӣ ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ шурӯъ аз рӯзи 25 апрел то 10 майи соли 2020 муваққатан таътил эълон карда шавад. ба гуфтаи вазорат, дарсҳо дар донишгоҳҳои олӣ маъмулӣ ва то замони дастури баъдӣ идома мекунад. асомиддин бобоев, як масъули раёсати маорифи шаҳри Душанбе, ба радиои озодӣ гуфт, аз 27 апрел то 10 май барои пешгирӣ аз ҳама бемориҳои сироятӣ муассисаҳои таълимӣ пурра бо маводи зидди вирусӣ безарар гардонида мешаванд. ба дунболи баёнияи вазорат, хабаргузории давлатии Ховар гуфт ки ситоди ҷумҳуриявӣ, ки онро нахуст-вазир Қоҳир Расулзода раҳбарӣ мекунад, қарор кард баргузор намудани ҳама гуна чорабиниҳои оммавӣ аз қабили машварату ҳамоишҳо, чорабиниҳои варзишӣ, намоишҳои кино ва театр манъ карда шавад. маълум нест ҳукми иҷрои ин дастур то кай аст. як қарори дигари ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз сирояти COVID-19 дар барои манъи содироти ғалладона аз Тоҷикистон будааст. хабаргузории Ховар мегӯяд ки дар ситод қарор шуд ки бо мақсади таҳкими амнияти озуқавориву таъмини бозори истеъмолии мамлакат бо маҳсулоти ватанӣ аз таърихи 25 апрели соли 2020 аз ҳудуди ҷумҳурӣ ба хориҷ содир кардани ҳама гуна маҳсулоти ғалладонагиву лӯбигиҳо аз қабили орду гандум, шолӣ, биринҷ, наск, нахуду мош, тухми парранда, картошка ва ҳама намуди гӯшт муваққатан манъ гардид. мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, то ҳол ҳеҷ мавриди сирояти бемории COVID-19 дар кишвар сабт нашудааст, вале фавти чандин нафар аз бемории илтиёби шуш ва дафни ғайриоддӣ, шитобкорона ва бериояти на ҳама аз рукунҳои исломӣ шубҳаву гумонҳо дар бораи баёнияҳои мақомотро зиёд кард. баръакси Тоҷикистон, дар се кишвари ҳамсояи он Чин, Ӯзбекистон ва Қирғизистон мавридҳои зиёди COVID-19 сабт шудааст ва аз ин ҳам шубҳаву гумон дар бораи он ки вирус ба Тоҷикистон наомадааст зиёдтар кардааст. зимнан Абдулло Ҳабибов, муовини пешини вазири дифои Тоҷикистон, генерали мустаъфӣ, ки шаби 24 апрел дар шаҳри Душанбе даргузашт, ба хок супорида шуд. маросими видео бо Ҳабибов дар назди манзилаш баргузор шуд ва Саид Мукаррам Абдулқодирзода, муфтии Тоҷикистон, намози ҷанозаи генерали Мустаъфиро хонд. барои видео бо Абдулло Ҳабибов рӯзи 25 апрел даҳон нафар аз наздикон ва ҳамкорони ӯ омада буданд. наздиконаш дар суҳбат ба радиои озодӣ гуфтанд, Абдулло Ҳабибов бемории ҷиддӣ надошт ва моҳи январ пневмонияро аз сар гузаронида буд. моҳи январ як касали бисёрвазнин пневмония моҳи январ гузаронида будам. бисёр қариби як моҳ табобат кардам. аз он биромада хутар шуда буд. то духтур ки нарасидам, яъне ки ёри таҷаллӣ омад ва аз хона то беморхонаре ки будам аллакай ҷон супоридам. Ҳабибов як рӯз қабл аз маргаш китоби нави худро дар бораи иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ба чопхона супорида будааст. Акбаршоҳ Искандаров, раиси вақти шӯрои олӣ дар солҳои 90 мегӯяд, Абдулло Ҳабибов аз камтарин вакилони мардумӣ буд ки ба ҳеҷ гурӯҳе шомил набуд ва ақидаи худро дошт. як шахсияти ромилӣ буданд. як шахсияте буданд ки тамоми умри бобаракатшон барои миллат хизмат карда. як давре ки аъзои ҳукумата ба гарав гирифтанд ва ман аз Қурғонтепа омадам. дар ҳамон шӯрои олӣ ба ғайр аз Абдулло Ҳабибов касе намеяд. аз ҳамон рӯз ҳамин телефон гап вохӯрӣ буд, дигар гузарондем. охирон шахсие ки мо аз чанги оно гирифтем, бо суҳбат, бо машварат, унҷа дигар чиз кор намерафт. ҳамроҳи Абдулло Ҳабибов дар кабинаи кори ман саати 10 дакам 6
آخران اعضای حکومت ما از اونجا برآوردیم و همه وقت در جلسه های ریاست در سیاسی های شورای عالی همه وقت یک برآمداش از دیگر وکیلان فرق میکردند. генерал-майор Абдулло Ҳабибов 1 майи соли 1940 дар ноҳияи Муминобод таваллуд шудааст. ӯ ҳафтаи пеш аз расидан ба синни 80 аз олам чашм пӯшид. зиндагии генерал Абдулло Ҳабибов бо таърихи нафтарини Тоҷикистон пайванд буд. зода ва парвардаи давраи шӯравӣ дар охирин солҳои пеш аз фурӯпошии он яке аз раҳбарони вазорати корҳои дохилӣ буд. тафсилот аз дафни Абдулло Ҳабибовро каме дертар метавонед дар гузориши алоҳидаи дар Озоди видео тамошо кунед. рӯзи 24 апрел бо як парвози чартери 351 шаҳрванди Қирғизистонро аз Туркия ба Бишкек оварданд. дар ин бора вазорати корҳои хориҷии Қирғизистон хабар медиҳад. мақомоти Қирғизистон гуфтанд ин шаҳрвандон аз ҳамон ибтидои манъи парвозҳои доимӣ байни Туркия ва Қирғизистон дар интизори парвоз буданд. пештар аз ин хабар дода шуд ки ҳамаи шаҳрвандони аз хориҷ баргашта ба карантин гирифта мешаванд. рӯзи 17 апрел низ бо як парвози чартери аз шаҳри Истанбули Туркия 211 шаҳрванди Қирғизистонро баргардонида буданд. ташхис муайян кард ки яке аз онҳо гирифтори коронавирус аст. мақомоти Қирғизистон гуфтанд ки баъди паҳншавии коронавирус дар саросари дунё бештар аз 4000 қирғизистонӣ дархости баргаштан ба ватанашонро карданд. ҳамин гуна баъди манъ шудани парвозҳо даҳо шаҳрванди Тоҷикистон низ дар Туркия то ҳол банд мондаанд ва чанд бор аст аз мақомоти тоҷик барои баргардонидани онҳо ба ватан муроҷиат мекунанд. рамазони имсола ки дар шароити карантин бинобар вируси ҳамагири COVID-19 фаро расид, мусулмонон низ барои анҷоми рукнҳои асосӣ дар вазъияти нав мутобиқ мешаванд. чӣ гуна дар гузориши Искандари Хоҷамирзода мебинем. мусулмонони Бразилия ба тоату ибодат дар шароити карантин ва ифтор дар хона одат мекунанд. муллоҳо низ ирсоли паём тавассути шабакаҳои иҷтимоиро меомӯзанд. дар масҷидҳои шаҳри Фоз ди Угасио ва Сан Пауло одатан мардум зиёд ҷамъ мешавад, вале феълан масҷидҳо баста ва мардум ба шабакаҳои иҷтимоӣ рӯ овардаанд. имомхатиби масҷиди маҳаллӣ мегӯяд, ба масҷид омадани мардум ҳаёти онҳоро дар хатар мегузорад. аз ин рӯ тасмим гирифта шуд ки дар моҳи Рамазон иртибот бо мусулмонон ба воситаи шабакаҳои иҷтимоӣ сурат гирад. хабарҳоро идома медиҳам. дар ҷануби Тоҷикистон ду рӯзи инҷониб замин меларзад. аз ҳукумати ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ заминларзаи бо такрорро дар суҳбат бо Радиои Озодӣ тасдиқ карданд. сокинони ҷамоати Гулистони ин ноҳия мегӯянд аз тарс шабро дар берун рӯз карданд. кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар Хатлон гуфтааст ки хабари заминларзаро аз мардум шунида, геологҳо ва дигар мутахассисонро аз душанбе ба ноҳия даъват карданд. ҳоло ин мутахассисон ба маҳалли заминларза нарасиданд. шиддати заминларза дар ноҳияи Вахш низ сабт шудааст. мақомоти ҳукумати ин ноҳия мегӯянд ки шикояти мардумро дар ин замина дарёфт карданд. сокинон гуфтанд аз ларзиши замин дару девори манзилҳои онҳо ва ҳамчунин мактабҳои шумораи 37 ва 19 низ садамавӣ шуданд. дар сурати ба даст омадани тафсилоти бештар бинандагони азиз шуморо дар ҷараён хоҳем гузошт. ва акнун чун ҳамеша аз қурби асъори хориҷӣ барои имрӯз ба шумо маълумот медиҳам ки аз тарафи Бонки Миллӣ ин гуна таъин шудааст. $1 10 сомониву 24 дирҳам аст. 1 евро ками беш аз 11 сомонӣ арзиш дорад. имрӯз қурби 1000 рубли русӣ 136 сомониву 30 дирҳам таъин гардааст ки нисбати дирӯз тақрибан 1 сомониву 10 дирҳам бештар аст. ин чанд хабаре буд ки бинандагони азиз хостем дар нашри фаврӣ ва ғайриновбатии хабарҳо барои шумо тақдим кунам ва умедворам ки рӯзи шумо бобарор мегузарад ва хабарҳои бештар аз инро шумо дар вебсайти Радиои Озодӣ зери нишони www.ozodi.org метавонед пайдо кунед. гузоришҳои рӯз дар ҳамин ҷо дар Озодӣ видео гузошта мешавад. барои шумо истироҳати хуб мехоҳам ва то дидори навбатӣ хубу саломат бошед.